салом дӯстон, шумо дар канали Футбародаронед ва мо барои шумо қиссаи ҷолиби дигареро пешкаш мекунем. Бори дигар Криштиану Роналдуи хурдӣ нақши асосиро дар ин навор мебозад. имрӯз нақл мекунем ки дар ҳаёти ин кӯдак чиҳо мегузарад ва ӯ бо мушкилиҳои ҷадид чӣ хел мубориза мебарад. Мавзӯе ки дар сомонаҳои интернетӣ пайдо шудаасту аксариятро дар шок мондааст. хулоса ёнбош карда чойи кабуда нӯшида як тала кам монеду оғоз мекунем. дӯстон, сари қадам гуфта мегузарем ки имрӯзу паго бозиҳои Лигаи Чемпионҳо баргузор мешаванд. ин навбат рақобатҳои ҷавобии даври плей-офф барои моу шумо мухлисони футбол пешкаш хоҳад шуд. албатта ки тамошои ҳама рақобатҳои футболӣ бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ мешавад. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TOUCHFOOT. ссилкаи зарури дар комментария. ба ҳама муваффақият. Криштиану Роналду ва оилааш дар кишвари ҷадид то ҳол дар қисмати одатшавӣ ҳастанд, яъне дар Арабистони Саудӣ. Ин навор ҳам каме оиди зиндагии ситораи португалӣ дар Риёз ҳарф мезанад. хушҳолии оилаи онҳоро танҳо дар аксу наворҳои пост мекардаи Роналду ва Жорҷиня фаҳмидан мумкин, вале фаромӯш намекунем ки зиндагӣ мисли нефти Арабистон барои онҳо ба осонӣ даст намеёбад. яъне ки ҳамеша дар радари чашмони одамон будан осон нест. аксари ҷашни онҳо чун одатӣ намегузарад ки мухлисон мунтазираш ҳастанд. писари Роналду ба наздикӣ ба як ҳодисаи нохуше рӯбарӯ шудааст. Роналдуи хурдӣ ҳаёти ба қадри кофӣ ором дорад. ӯ ба фарҳанги нав ошно шуд. дар академияи худ голҳои нахустинашро ба қайд гирифту бо оилааш вақтхушӣ мекунад. ин ҳама пеш аз қиссаи баҳснок буд. биёед мефаҳмонем ки чӣ шудааст. газетаи Тиллои Сурх хабареро нашр кард ки сарлавҳааш бачаи Роналду нафареро барои мухлиси Месси буданаш шаллоқ задааст. ана ин чизро касе интизор набуд. ҳамон навор дар шабакаи TikTok бисёр сертамошобин гаштааст, ҷое ки Роналдуи хурдӣ оиди ҳаёти навашон ҳарф мезад. арабҳо Роналдуро тавонистанд даъват кунанд ки инҷо бозӣ кунад. ин суханон дар навор гуфта мешуду бачаи аз фурсати машҳуршавӣ истифода бурда зинда бод Месси мегӯяд. ин бояд охири қисса мешуд, вале не. Криштиануи хурдӣ амали ғайричашмдош кард. бо шаллоқе бар рӯи он кӯдак зада ӯро аз гапаш пушаймон сохт. ин албатта ки дар фазои интернетӣ хашми мухлисони зиёдро ба бор овард. баъзе аз онҳо бисёр асабӣ шуданду ин кори Криштиануи хурдиро танқиди сахт карданд. ӯро писари бетарбия номиданду падарашро ҳам суханони қабеҳ навиштанд. ин албатта ки ягона комментҳои зери он навор набуд. пушти писари калонии Роналдуро нагиред. гуноҳи дигар кас нест. ӯ ин корро кард. набояд бо мухлисони дигар футболбоз ин хел рафтор шавад. дӯстон, шумо пушти киро мегиред дар ин ҳолат? ин барои Роналдуи хурдӣ дарс шуд ки дигарбора назди камера коре накунад ки баъдан баҳсу низоро ба бор орад. Криштиануи хурдӣ ҳам дар майдон ва ҳам берун аз он махсусан провокатсия карда мешавад. барои ҳамин Роналдуу Жорҷиня бояд ба рӯҳияи ин кӯдак бештар диққат диҳанд. шумо ба ин чиз розӣ ҳастед? агар ҳа, пас лайкро фаромӯш накунед. ба вазъи оилаашон аҳамият надода Роналдуи хурдӣ ба таланти Месси мухлисӣ мекунад ва дидани ин навор албатта ки моро низ ҳайратзада кард. писари Роналду ба зудӣ 13-сола мешавад. ӯ дар вазъияти тағйирёбии хислаташ қарор дорад. ба ин навраз дар ҳама ҳолати рӯзгор барор хоҳонем. бигзор ба провокатсияҳои мардум кам аҳамият диҳаду худ ва оилаи худро назди дигарон бадном накунад. баъзе ҳолатҳои ҳассос рух медиҳанд, вале мо ӯро мефаҳмему дастгириаш мекунем. шумо низ фикратонро дар комментария нависед ва пайгири мо бимонед. хайр дӯстон.